ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, инъикоси муҳимтарин хабарҳои дохил ва хориҷи кишварро аз ҷаҳоннамо мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Раҳматулло Мирзозода. 20 май президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо сафари корӣ ҷиҳати иштирок дар таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол дар Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид вориди шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Америка шуданд. дар назар аст ки зимни ин сафар раиси Маҷлиси Миллӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳамоиши сатҳи баланди Созмони Милали Муттаҳид ба муносибати таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол иштирок ва суханронӣ карда дар ҳошияи ин чорабиниҳо як қатор мулоқотҳои дуҷонибаро анҷом медиҳанд. 21 май раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳошияи таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол дар Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Америка бо президенти иҷлоси 79-уми Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Филемон Янг мулоқот намуданд. зимни мулоқот маҷмӯи масъалаҳои ҳамкории Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он баррасӣ гардид. нақши маҷмӯаи умумӣ ҳамчун ниҳоди бонуфузи Созмони Милали Муттаҳид дар пешбурди ташаббусу пешниҳодҳо оид ба ҳалли мушкилоти мубрами ҷомеаи ҷаҳонӣ муҳим арзёбӣ карда шуд. зикр карда шуд ки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар партави ҳидоятҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бараванди амалисозии стратегияи миллии рушд то соли 2030 ҳамчун дурнамои таъмини рушди устувор ва некуаҳволии аҳолии кишвар таваҷҷӯҳи хоса медиҳад. дар ин зимн нақси парламенти миллӣ ва ниҳоди қонунгузории кишвар дар рушди заминаҳои ҳуқуқии муҳтавои рӯзномаи 2030 ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор назаррас арзёбӣ гардида аз ҳамкориҳои мунтазаму судманди Созмони Милали Муттаҳид бо парламентҳои миллӣ истиқбол карда шуд. бо қаноатмандӣ таъкид гардид ки Тоҷикистон масъалаҳои об ва иқлимро дар меҳвари сиёсати байналмилалии худ қарор дода яке аз кишварҳои пешбарандаи рӯзномаи обу иқлим ба ҳисоб меравад. Тоҷикистон дар доираи иқдоми эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ба баргузории нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо 29-31 майи соли 2025 ҳамаҷониба омодагӣ мебинад. ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба вазъи имрӯзаи мураккаби сиёсии ҷаҳон, паҳншавии ҷиноятҳои фаромиллӣ ва чолишҳои асосии амнияти ҷаҳони муосир, аз ҷумла масоили барқарор гардидани сулҳи устувор, суботи пойдор ва рушди иқтисодиву иҷтимоии Афғонистон табодули андеша карданд. дар фарҷоми вохӯрӣ ҷонибҳо андешаҳои худро оид ба аҳамияти таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол дар сатҳи маҷмӯаи умумӣ барои кишварҳои узви созмон иброз намуда изҳори боварӣ карданд ки ин иқдом омили таконбахши рушди футбол ва варзиш дар саросари олам мегардад. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муҳтарам Филемон Янг барои дастгирии пайваста дар раванди татбиқи қадномаи Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар бораи эълон доштани 25 май ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии футбол изҳори сипос намуданд. 21 май раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳошияи чорабиниҳои ҳафтаи футболи Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Америка бо дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш мулоқот карданд. дар рафти мулоқот масъалаҳои ҳамкории Тоҷикистону Созмони Милали Муттаҳид мавриди баррасӣ қарор дода шуд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ таъкид доштанд ки Тоҷикистон ба тавсеаи ҳамкориҳо бо Созмони Милали Муттаҳид аҳамияти хос медиҳад ва онро яке аз шарикони муҳими худ дар арсаи байналмилалӣ мешуморад. зимни вохӯрӣ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҳолати ҳамкориҳои рӯзафзуни Созмони Милали Муттаҳид бо парламентҳои миллӣ изҳори қаноатмандӣ намуда доир ба саҳми мақомоти қонунгузори кишвар аз ҷумла палатаи болоии он дар амалисозии ӯҳдадориҳои байналмилалӣ, татбиқи вазифаҳои стратегияи миллии рушди Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ки ба рӯзномаи 2030 ва ҳафтаҳои рушди устувор мутобиқ шудаанд ибрози назар карданд. баррасии масъалаҳои ҳамкорӣ дар соҳаи об, тағйирёбии иқлим ва таъсири оқибатҳои он ба башарият, инчунин пешгирии офатҳои табиӣ ва ҳифзи пиряхҳо аз мавзӯъҳои муҳими мулоқот буданд.
дар ин робита ҷонибҳо доир ба аҳамияти конфронси байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ки аз 29 то 31 май дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад табодули андеша намуданд. ба нақши калиди Созмони Милали Муттаҳид дар баррасии масоили амнияти ба хусус вокуниш ба хавфу таҳдидҳои афзоишёбандаи ҷаҳони муосир ба хусус терроризм ва ифротгароӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда шуд. бо таваҷҷӯҳ ба вазъи имрӯза дар Афғонистон таъкид гардид ки Тоҷикистон ҳамеша ҷонибдори барқарории сулҳу оромии комил ва рушди босуботи он буда, талошҳои муштараки ҷомеаи ҷаҳонӣ ва Созмони Милали Муттаҳидро дар ҷодаи барқарорсозии сулҳу субот дар ин кишвари ба мо ҳамсоя ҷонибдорӣ менамояд. дар идома аз сатҳи кунунии муносибатҳо ва таҳкими равобити дӯстона ва ҳамсоягии неки Тоҷикистон бо кишварҳои минтақаи Осиёи марказӣ изҳори қаноатмандӣ карда шуд. имзои шаҳрнома миёни ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон дар бораи сарҳади давлатӣ омили муҳими таҳкими сулҳу субот ва муносибатҳои дуҷониба дониста шуд. ҳамчунин ҷонибҳо оид ба дигар мавзӯъҳои мубрами рӯзномаи байналмилалӣ табодули назар карданд. 21 май раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳи рақамӣ таҳти унвони риштаҳои анъанаҳо ҷашни мероси фарҳангии Тоҷикистон ки дар намоишгоҳи маъруфи Артек Ҳауси шаҳри Нью-Йорк баргузор гардид, иштирок ва суханронӣ намуданд. намоишгоҳи мазкур дар шакли лоиҳаи интерактивӣ барои муаррифии мероси фарҳангии миллати тоҷик омода карда шудааст. дар даромадгоҳи намоишгоҳи Артек Ҳаус зери оҳанги ҷаззобу дилнишини сози миллии чанг маҳсули дасти ҳунармандони моҳиру хушсавқи тоҷик, сару либоси миллӣ аз ҷумла гулдӯзии чакан, ҳунари кандакорӣ дар чӯб, нонҳои хуштам, асбобҳои қадимии рӯзгор, расму мусаввараҳо ва дигар маҳсулоти ватанӣ ба маърази тамошо гузошта шуданд. ضمن افتتاح رسمی نمایشگاه ملی رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی نخست در نزد حاضرین سخن نمودند. محترم رستم امامعلی ابراز داشتند که تاجیکستان همچون سرزمین باستانی دوام هزار ساله‌ها همچون مرکز مکالمه تمدن‌ها، زادگاه شاعران نابغه و مکان گسترش عنعنه‌های جاودانه به اهل بشر خدمت‌های زیادی نموده است. با قناعتمندی تاکید کرده شد که تاجیکستان مکان یادگاری‌های میراث عمومی جهانی یونسکو از جمله شهرک باستانی سرازم، باغ ملی تاجیکان در پامیر، ممنونگاه بیشه پلنگان و دالان زرافشان قیراقم میباشد. در نتیجه تطبیق سیاست فرهنگ پرورانه دولت و حکومت مملکت سالهای اخیر عنعنه‌های ارزشمند ملت ما از قبیل هنر گلدوزی چکن، موسیقی فلک، ساز رباب، عنعنه‌های بافتن اطلس و ادرس، جشن‌های صدف و مهرگان از جانب یونسکو همچون میراث غیرمادی بشریت اعتراف گردیدند. مردم تاجیک با دیگر یادگاری و سنت‌های ملی خویش به مانند موضع‌های تاریخی تخت سنگین، هولبوک، آشی پلو و جشن بین‌المللی نوروز افتخار می‌نمایند. همچنین در مراسم افتتاح مدیر برنامه رشد سازمان ملل متحد اجیم استینر سخنرانی نمود. پس از انجام قسم افتتاحی نمایشگاه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با نمایشگاه رقمی شناسودند. در مجموع نمایشگاه مذکور بازگوی تاریخ و تمدن باستانی، فرهنگ پرغناوت، احیای هنرهای قدیمی مردمی، عنعنه و ارزش‌های والای معنوی ملت تاجیک و شهادت هنرمندی و بنیادکاری، مهنت‌دوستی و سازندگی و تمدن‌آفر بودن ملت تاجیک گردید. در همایش نمایندگان بیش از 50 کشور دنیا اشتراک نمودند. اشتراکداران همایش فرهنگی از شناسایی و تماشای نمایشگاه هنرهای مردمی تاجیکستان تأثیرات نیک و گوارا برداشتند.